ассалому алайкум бародарон ва хоҳарони азиз, хуш омадед ба канали Нархи Наво. касе дар канали мо бори аввал аст, то ҳозира обуна шудагӣ нестанд, дар канал обуна шавед ва дар видео лайк монанро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешравии ҳар яктаи мо шумост. дар имрӯза видео хонаҳои фурӯшӣ ва квартираи фурӯшӣ. видеоро то охир тамошо кунед. бо хабар мешавед аз нархҳои хонаҳои фурӯшие ки дар Тоҷикистон мебошанд. барои дастгирӣ кардани мо як дона лайки бепула монед. ҳазор раҳмат бародаро барои дастгиритон, барои лайкмонитон. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Фархор дукомнатаҳа квартира дар 4 ошона қарор дорад. 54 квадрат метр новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш доимӣ аст. ҳуҷҷатош 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. хонаро фавран фурӯхта мешавад. нархаш 95 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб яккомнатаҳа квартира дар 3 ошона қарор дорад. 35 квадрат метр новостройка аст. хона бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш доимӣ аст. ҳуҷҷатош 100% аст. хонаро бо чизи чорааш фурӯхта мешавад. дар наздикии стадион роҳи калон дар наздикиш аст. нархаш 175 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагии соҳиби хона. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд 13 микрорайон яккомнатаҳа квартира дар 5 ошона қарор дорад. 42 квадрат метр новостройка аст. хона без ремонт коробка аст. об ва светаш доимӣ аст. ҳуҷҷатош 100% аст. хонаро срочно фурӯхта мешавад. дар наздикии мактаб садик дар наздикиш аст. нархаш 157 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе райони Фирдавсӣ яккомнатаҳа квартира дар 3 ошона қарор дорад. 32 квадрат метр новостройка аст. хона бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш доимӣ аст. ҳуҷҷатош 100% аст. хона дар наздикии роҳи калон. нархаш 180 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор дукомнатаҳа квартира дар 1 ошона қарор дорад. 35 квадрат метр ремонти хонаҳо замонавӣ. об ва светаш доимӣ аст. ҳуҷҷатош 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. топли пол, оби гарми хунук. хона дар наздикии мактаб садик роҳи калон дар наздикиш аст. нархаш 200 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе райони Фирдавсӣ 6 сотиқ заминай 4 дар хона. об ва светаш доимӣ аст. ҳуҷҷатош 100% аст. кухни, баня, ҳоҷатхона ҳам дорад.
ремонти хонаҳо замонавӣ, гирдаш маҳкам аст. хонаро фавран фурӯхта мешавад. нархаш 280 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. варианти алишиам ҳастай бародаро. агар шумо харидор бошен, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри хуҷанд, 18 микрорайон, дукомнатаак квартира дар 3 мошона қарор дорад. 60 квадрати метр новостройка аст. хонаҳо без ремонт, коробка аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. хона дар наздикии мактаб, роҳи калон дар наздикиш аст. нархаш 235 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошен, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Фархор, 9 сотиқ заминай, 4 дар хона, об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. кухни, баня, ҳоҷатхона ҳам дорад. ремонти хонаҳо миёна. нархаш 100 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошен, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб, маҳаллаи Чаманзор, 6 сотиқ заминай, 3 дар хона, об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. кухни, баня, ҳоҷатхона ҳам дорад. ремонти хонаҳо замонавӣ. ҳамаи хонаҳо евроремонт. гирдаш маҳкам аст. дарахтҳои мевадиҳандарам дорад. нархаш 160 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. варианти алишиам ҳастай бародаро. агар шумо харидор бошен, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Шомансур, 6 сотиқ заминай, 3 дар хона, об ва светаш дар наздикиш аст. ҳуҷҷатош 100% аст. дата подвал дорад. хонаҳо без ремонт, коробка аст. хонаро фавран фурӯхта мешавад. нархаш 125 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед.